Reklam rangi sage xume jaka. Насчет батли шашбаяки акай Навроз чи гуфт? Ай Карлеон да бойдодаги тон розен. Просто так наичкара визов наметунам. Агусти кадом батл мешава шашбая кати хезе бис ёки кати ҷомо. Да ҳаёт намембрем ку барои ягон кас мо дар дини реп мембрем актёрӣ мекунем рол бозӣ мекунем ғамзадагӣ сосошиқӣ мекунем. хушхабар акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ён ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ён ки мехоҳед риши худро ғавз кунед ва ён ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қадди худро баланд кунед ва ён ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 су метавонед муроҷиат кунед ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум, хуш омадед ба барномаи Дурӯғгӯ. Салом алейкум. Барномаро медонем чӣ хеле? Дидагием ягон випуск шудагием. В общем, я бор дига барои мухлисо мефаҳмонам. Вуй накунед, ох чӣ оставиш кардасте? Хеле ҷиқидагия. Барои мухлисо я бор дига мефаҳмонам. Ман аз шумо якчанд савол метавонам. Хоб. Иқаш ай 10 саволаш ай оиди худтон мешавад. Оиди ами кор ва фаъолиятон ва якчанд саволи дига саволҳои мантиқӣ дорам. Агар шумо ҷавоб гардонда натонед, токтон мезанам. Тайёрен? Якам саволи хеле. Бисёр текстотона кӣ менависад? Худам. Бисёр текстом ба худам менависам охи. Чима ток задӣ? Ба худам бисёр текстом ба худам менависам. Да як ши гуфтагием ки Нилуфар менависад бисёр текстом. Да барномаи мемони нахонда. Охи 10 саволи аввал дар бораи худам набуд, баъд 10 саволи дигаш мантиқӣ буд. Дар бораи худам набуд. Хай биё. О, текстома Нилуфар менависад дар пусти. Эй, нанда сток мезада. Хит карда яка? Саволи дуюм. Хоб. Барои классак гуфтагием. Хоб. Чӣ ба? барои ки дар ким кадом ба пешаи батли қадим Мариёш дар офиси рептиҷи репафтагӣ рафтам ба гуфтам кадомаш мебарам ва ҳамҷо гуфтам Марио мебарам ки реклам ранги сага хуме ҷака гуфтам мақсад сага ба маънои таъриф гуфтам ба маънои пазанӣ нагуфтам урам додувоӣ мекунам ак мақсад раҳмат ва саволи навбатӣ саволи сеюмай сабаби ҷанг бо Мастер Азия чӣ буд? Пул. Мастер Азия видео кардагӣ ҳамин чиза гуфтагӣ ва саволи навбатӣ текстои навик ба мазмунаи Ай Карлеон. То другое ҳардаш яксан хеле. Ҳардаш қӣ нефаҳмидам мақсад. То ду мисраи иша мефаҳми 20 секунд мегзара, то ду мисраи иша мефаҳми 21 секунд мегзара. Ҳардаш яксан. Яъне ба гуфти шумо ҳардушон. Чоҳ бача. Акшер яксан нест. Дая барноматон Карлеон гуфтагӣ. Ва саволи навбатӣ чӣ ба шумо реагировать накардастен да токо? Сис задестай барои. Хуб баланд кардагӣ вроди. Не накунашайда баланд. Саволи навбатӣ барои чӣ батл қати Lil West нашид? барои ки безеб гап задан қати батл ташкил кунандаи батл. Безеб гап задан дар имкон? ҳурмат накардан форид кунам. Мақсад батл. ҷавоби шумо? мезанӣ мақсад ё намезанӣ? мехорад фақат. гуфтагием ки суми спонсорро возврат кард бароям кор. Ма возврат кардам пули спонсор. ноҳурматӣ кардан пулшона возврат. мақсад шиштагием бароям ка батл нашид шумо возврат чах кардан ки ти хеле ту хеле ту қайма тайгар мазам аз сунта забра пешима. намекунам батл гуфтам то эътибора маҷбур наметонам кардан. рафтам Lil West тахиқ чақ хабидам гуфтам мақсад батл мекунем ё не гуфт не ман намекунам бере не майдон гуфтам намекунем ахирам тоқам мехоҳам текстном там пули батла возврат кам текстом дарам кардам дар каналам партафтам тамом. раҳмат ва саволи навбатии хеле
ай Карлеонда бойдодагитон розиен? Не. Чива? Хани то судит када. Ай судиоя не розиен. Ай судио, ай Карлеон, ай судио розиен. Ба гуфти шумо шумо бридабде? Не, хотя ничья медодан, мешида. Варианти хуб буд. Мақсад ман намегум ки ӯ безеб кард, дим раунди ӯ состар буд, якум раунди ман айда состар буд хеле. Ба гуфти шумо бояд ничья мешид? Хай, ё ничья мешид, ё ки кам тарак мара балма бисёр медодан. Ам кам тарак мара пас намедодан, ё ничья медодан, ё кам тарак вали мара бисёртар медодан. Ё мебуден ё ничья мешид? Ман яти батл кай рафтум, батл кардам мақсад. Раҳмат ва саволи навбатӣ. Қатъи Шон МС ё барон батл мекунен агар сум буданд? Яъне мекунен. Қатъи Шонам, қатъи барон. Пул боша любойш қади. Яким кадомиш кади? Пул боша, комишна контракт боша любойш. Ози қатъи кадом Шон желание батл кунен дорад? Ягонташ қай желание надорам. Мақсад мешава моменте ки мардакем қай. Я моменте мешава ки пула дар кора ягон кас даста намегире, ягон бародарат, ягон ҷурат, ягон акат. Миен ами бад карьера даста мегирам. Мақсад мегам биён қасун метем батл қатъӣ бика. Дар он момент мекунӣ. То фарқ надорад. То мақсад ҳурмат мекунам аз Шонани, баронани, любой репера, любой ҳамкора ҳурмат мекунам. Не ки вақте ки я моменте биғалта ки пула дар кор боша биям предлагатат кунам, биган медони саперникат кия. Любойш қатъӣ. Медони биган саперникат кия. Бугум ман медонам дар ҳолат чӣ ҷавоб метам. Мада фарқ надорад аллоя биёрам мегӯям. Кали коми боша, ин репери тоҷик коми боша ман мебарам ҳаҷи батл. Ҳоло он ки ман проблема да бошум, агар пулум дар кор боша бад. Просто так ман ҳеҷ кара визов наметавонам. Мақсад ки биё қадимата батл кар, да ё баца намекунам ҳеҷ кара. Ҳозир яъне сумтон дар кор нест? Сум акли любое время одама дар кора. Ҳозирам агар предлагат кунам биган қатъи навик биброи нам қасун метамебарам. Ман дар барномаи тоқӣ гуфтам агар бифорашон любое чӣ биёр ин марамат мебарам. Неки ҳозир времяи батл нест дар камдрини реп, времяи батл нест. Батл мекунӣ, неки ягон маъне наметавад, статус наметавад. Агар бугӣ ки ман барои статус мезанам, барои чемпионшавӣ дар байни реперои тоҷик мезанам, ко и гап дурӯғ рӯз сиёҳие намегӯям. Барои пул любой репероз барои пул чиз каста. Бахудо қасам. Пул боша мезанем, ва любойш қади. Раҳмат ва саволи навбатӣ. ҳаққи устодӣ дар шумо кӣ дорад? Наврӯз, Шон, Янгмен. Мастер Азия. Навик, Мастер Азия, Янгмен, Шон МС 4 нафар там. Раҳмат ва саволи навбатӣ. Ай нархи сар формаи кия қиматаи фити шумо? Ай Карлеон лилвест. Дар куҷо гуфтагинро? Да ҳарди текстои батл. Тексти дона дона д қатъи кӣ навистагӣ? Қатъи Азиз, Азия. Қатъи Азия навистагӣ? Неки Қатъи Азия навистагӣ, якша Наврӯз навистагӣ. не гуфтагиен ки худам навистагӣ. Не, худам навистагӣ, не ки дар бари ман дар тори криша шитагӣ будем, Азия шитагӣ буд мақсад. Кади? Ба худо. Ту гуфти қатъи кӣ навистагӣ? Наму якум шани қатъи Наврӯз шитагӣ будем, мақсад ягон мисраша марам падават кардам. Медони я моменте ки в общем я ҷоя навистагӣ, ништа ки дар барнома гуфтагиен ки худам навистагӣ, бароям токтон задам. Медони пеш чӣ тари буд мақсад чӣ хел бифаҳмонам. Не ёрдамат мекардан, группа мекарди ку группа маъне дошт. Ита ёрдам мекарди, ита пишти чақчақ мекарди, ита пишти гап мезади, ё фалон ҷо мерафти, ягон группа будакита ягон гап мегуфтам, уже нервитон намевардошт. Фаҳмиди хун между глаз мезад. ҳозир ҳамон момент нест, як сол ду соли охир ҳама дар фикри худам, ҳама фикри зиндагии худам. Ха намедонам оянда чӣ мешава, худои бад накунад. Мақсад ман айреб чӣ орзуи доштам, ба орзуум расидагим, барои ман ҳеҷ када бадӣ надорам. Ҳичи намехоҳам ягон кори нито кардан, ягон каса пастам задан. Ба умраи худам мефурам бурам, я вална қатъи мерам. Раҳмати калом. Ёбдан саволо оиди хитон, 10 савол оиди хитон ва ҳозир мегзарем ба қисми саволои мантиқӣ. Тайёрен? Ҳамин мантиқӣ набудам. Мантиқӣ додам ба назардам. Хай мақсад ай чизои ё гапое ки хитон гуфтагин ва мо яъне дурӯғгӯи шуморо ба ҳамин чиз қапида метавонем ки шумо ҳамуҷо ҳамин гапа гуфта будем, факт дорем ва ё аслан саволои мантиқӣ ва саволи якум хеле.
بقدر روز چند لیتر شیر میده؟ واریا نداره؟ نه. نمیدونه. بقدر شیر نمیده. جوابی سوال. ای 0 تا 109 کدام رقم بیشتر و میخواد؟ ای 0 تا 109 0 درست. و سوال نوبتی. باران میتونه 2 روز پای هم بزنه؟ چی با؟ که باران پگاه داره لبسید فرش زنه نمیگیره چی من نمیتونه؟ 2 روز پای هم زده نمیتونه 2 شبانه روز پای هم زده میتونه نه که 2 روز در بین روزا شب 2 روز پدره زده نمیتونه رفتیم سوال نوبتی تونی فرگوسون برای چی در قسم دیمی تیتانیک بازی نکرد؟ تونی فرگوسون UFC ده لیوناردو کی بگو؟ لیوناردو دیکاپریو نه او بعد دیم تیتانیک دیم نداشت فهمیدی بعد تونی فرگوسون رازبوینیک باریتسا короче и ки رازبوینیک киномшия لیوناردو دیکاپریو актер مقصد همشه بهتره ده اگه اونجا گفته توریدا بگیرم رفتیم خیلی سوال نوبتی با چشم پوشیده چی را دیده می شود؟ ارزوتا با چی؟ تاریکی با چی؟ هیچی را یکم چی را دیده نمیشه آخه هیچی را دیده نمیشه چی را میزنی؟ ببینیم شما چشم یا با چشم خواهد تاکشاب کنی همجا بیاری قلفون کنی چی را میشه دیده؟ خوب خیلی همین سویلا 10 بار ما تماشا کردیم در اینجا نگاه در اینجا میشینیم و نمیدونیم همین سوالا با خود سوالای منطقی هم تمام شد رحمتیکالون که در سوالای ما جواب دادن در همش کوشش کردن که چیست نجواب بدن یک توکتون детские детские خیلی شما قدر این مرا بزنم که نشون برا ما взрослые прямо я разлика между 128 ساعت خیلی هم توکوی هم 220 مولت میشه خیلی کم ترابوی سر سیخ باشه دوام چی سیم قسمی برنامه چیه؟ سیم قسمی برنامه چخچخ پستا میشینیم که گاب هم تو من دوزی هم گاب داری؟ هم چخچخ داری؟ چی چخچخ داری؟ نشد بطلی 6 با 1 اکای نوروز چی گفتم؟ سوال تا گفتم کرد جبسش کرد یه چی گفته نیست؟ چی گفته نیست؟ میشه با گفت شما نه واپشه ما با گفت شما همی شوای خیب کدستن یا که ریال نبرامدنی هم میشه و همین چیز یا که رنگشون هم خمیره و مقصد؟ با گفت شما هم شیده هم نشیده تو هیچی گفته و گفتی کدام بطل میشه شش باید قطعی خیزه 20-20 یا که قطعی جمعه خود بطل یا هیچ کباری نداره شیده نشید با گفت شما نمیشه هم یک 40-50 روز میره و وزش با میم ده بطل هست یکی اگلا ویدیو میده این بطل صاحب مشکل میکنه فهمیدی میزنی یا اتوید میتی یا ساتوید میتی مقصد خیلی اگه نوازی ما میتونم لیوی که از خطی مسئولیت کنم و گم بیاد تایوس کانال خطاب خزان ما ایست کانال خطاب همه خزانم تا اتوید دما به تیمار لیوی گاب گم اتر ایچی نمیگم ما تر اتوید میتونم تیمار لیوی ما تر اتوید میتونم لیوی گاب میگم تا اینا خفه نشه و فرات شابی و با همین ایده خوبه یعنی که خیلی اینه مثال 446 در هفته استیم ما قطر هفته استم هر دمون یا جمعه دروی موجون کنی هر دمون چخچخ بونی تیمای تکی در اینترنت شپ و شپی فهمیدی بلد گرنی ما در نمیفوره خیلی چیزا من این چیزا رو از خوبی بلا 17 سالگیم نمیکردم با خدا قسم 17 سالگیم نه خیلی میخواستم خیلی پایپ خیلی کارو میکردم همین چیزا وجه من خیال میکنم دیگه نمیفورم برای که ریب بخونم پارتون خوبه ما در ویگن فهمیدی که مقصد استودیو هست ریب بخونم پارتون ما خیلی ویگن تره کردی نه نمیشه نه باطلش میشه نه باطلش با گفتی ما با گفتی شما نمیشه تا جایی که من نوروز نشناسم تا با خدا ما نه مثال خیال میکنم که ما یگان
гапи ганда мегӯм наврӯзаи пас мезанам не наоборот аямам ма бисёр мешиносам шохи ма медонам ку чӣ гап нест атак нору ҳурмат мекунам ташастияк мебинамаш салом алейкум сад фоиз раҳмати калон ва бояд саволи дига доштам ва саволи охирон мешава ба фикрам агар клипи Фавика ғамдеграунча тамошо карда бошед амуҷа нафарое ки лирикаи амхали ба гуфти Фавик ба гирия мехонанд амвода дисадагия оиди ами чӣ гуфтани анҷума гуфтанисту ошава коми чи хеле метона канал шаб хезана вообще шуморо задиват накарда ягон чӣ гуфтанист мара мақсад чи хел бифаҳмону тамошо кардам клипи Фавика ғамдеграун шава мақсад бугӯи задиватам кард бугӯи ма қатимро аз бор ё ответ чапа кардам не ба настолка хеле не мисол намефораша стили мо тарзи хондани мо пускай нафораша стили мо мақсад ҳо мо дар ҳаёт намембарем ку барои ягон кас мо дар дини реп мембарем актёрӣ мекунем рол бозӣ мекунем ғамзадагӣ сосошиқӣ мекунем главни мо оиле ки худмона мегирем сари биланд қади хона медурем мо барои хонагии худмон асосан ҷонмона метем мебахшем мақсад дорем одамое ки мо барои во свитоишон шитат мекунем любой корам мекунем а так дар ҳаёт чӣ хеле ки моро против мо хондагӣ ку мо ҳаёт дортарӣ нестем ки моро мақсад ягон гап биган ё прикол кунан ё ягон гапи во мо да задиват кунад фаҳмидӣ меган ҳақиқат сахт мераса ҳақиқат талха меган у ҳақиқат нест ки ма да сахт раса талх боша фаҳмидӣ як чизе ки ма худам мақсад я маска я мепӯшам медурам дар ин реп доя ҳаёҳӯӣ мекунам ҳазор мухлисои ошиқам дил намбурам меёвам мақсад бо мебурам ай пай кору бори худам мешавам фаҳмидӣ метавонам оз ма 5-10 реп прямо як қорат бихонам прямо подвал бихонам неки ма худман намефорам хи подвал мехонӣ давраи чӣ хондест намедонӣ барои чӣ хондест ошиқи хубтаре фаҳмидӣ давраи духтар мехонӣ давраи одаме ки мақсад любов ҷидоӣ нами ҳар як темое ки шидагии ҳаёти ё шода пацанои ҷавонода андеграм ма неинтерес не бад ай Фавик ма хафа нестам хеле метавона коми бо мегӯм канал шаб бихезонам против ма мехонам противи трекш маъқул шуда шумода мақсад ма да ягон репери тоҷик маъқул нестам кира гӯш мекунад ягон кас шона гӯш мекунам нед ки оз ягон репери ама маъқул нест хеле ки на ҳам худам безеб хонида дар омадам ҳам шом фаҳмидӣ мақсад бихона ку на охирон реп шуда ки кайф кардам мега шав короче мега чораҳаи гулистон шав гулистони хазона мега куака гӯш кардаам репша охирон реп шуда кайф кардам мега пеши текстила мега ису зура прифоиша бромаги ису сукаш барои вирус вахдо анам реп шуда кайф кардам гуфтам во ништа баъд ю ягон реп нахонда ёле ки ма не باید ترگه عاشقی خوندک استیلی دیگه قطعی امرا دستوری خودم زایبس کرد انا وجدانی کیف کردم نکی از سببی که بسیار گوشش کردم وجه اون اینترس نشید نکی ترکی که میگه شب پیش گلستانی خزانه انا موش فوریدگی ما تمام زیراش ریب گوشتا میکنم چیکار رحمتی کلان یا بار دیگه که دعوت ما را رد نکردین اومدین اشتراک کردین شما در موفقیت خانم بردباری هم خیلی تمپوی رفته است که تون قطعی هم خدالش برین یا بار دیگر رحمتی کلام اگر چی گفتنی داشته باشن اگر همه در کامات تا خوردم باز کنم دارم رفتی کنم میگه این دست مقام هزار رحمت برادر و مخلصا چی گفتنیم برنامه چوتکیه بیاین اشتراک کنین رپرو و زنده باشین سلامت باشین همه وقت خونه تونده باشین که در وقتی вирус вазъиятҳо гарани безебай ҳамон проблеманаш ак тоҷикистон давҷа мегам бу чида не ки чӣ хеле ки неожиданно ҳамон вирус омад бо мешава неожиданно ҳар як коро барои ҳама эҳтиёт кунен ҳама вақт барои падару модар да бошед обод раҳмати калом